Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар ноҳияҳои поёндаи ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ дорем, мағозаи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар номеро муроҷиат бикунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои моро бахозинам. дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, повороти Ленинград, ҷамоати Зайнаобод, деҳаи Сароб 1 дӯстон. Ана ҳамин тарафе ки нишон додестем дӯстон, роҳи Калон мебурем 1 километр тақрибан аз шоҳроҳи Калон то пеши хона. Ана ҳамин хона аст дӯстон, деволаш, забораш. Ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст. ҳозир дар омада поли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон, номерои соҳиби мулк ҳам мемонем. чизе ки нафаҳмидем маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад дӯстон. Забораш аз ин тараф то инҷо дӯстон. хоб аксариро дӯстон ҳоҷатхона мешавад. ҷои ҳозир мебинем роста ки ҳоҷатхона, аз ин тараф бошад ҷои аввалхона, ин тараф бошад ҷои ҳизумхона аст дӯстон. инҷо кухня аст дӯстон. чизи чораҳошон холӣ мекунам. инҷо як хонаи дигар. якум хона ана ҳамин аст дӯстон. инҷо бошад ҷои кладовка. обши 5 дар хона, 4 дар хона аст дӯстон. 3 дар хона дар ин тараф, 1 дар хона дар инҷо. обши 4 дар хона мешавад. инҷо бошад як агарод, боғча. дар ин тараф ҳам квадраташ муайян нест дӯстон. размерои хонаро мегем ки якум хонае ки аз тарафи дасти чап аст 6 ба 3, хонаи дуюмгӣ 5 ба 3, 4 ба 3 сеюмгӣ ва 4 ба 3 хонаи чорумгӣ ба навор гирифтем дӯстон. якум хонае ки 6 ба 3 аст, ремона дорад, шикатури холӣ. стяжка кадагӣ свет шикатур аст. дуюмгӣ хона 5 ба 3. наш бошад сеюмгӣ хона дар бино. тирза аз тарафи пушти бино аст дӯстон. гир ба гирди хона роҳ аст. инҷо бошад ҳаммом.
Машҳуд обш чӣ хела ка? Об ҳастая? Доимӣ. Об ҳаст, свет ҳаст. Ягон камбудӣ нест. Хоб як бургар такрор мекунем. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, Ленский район, повороти Ленинград, ҷамоати Зайнаобод, деҳаи Сароб. 3 сотиқ замин, 4 дар хона. Рае ки мебароем дӯстон, аз он тараф ба навор гирифтем. Аз тарафи даст чап мактаб, мағоза, масҷид ҳаст дар наздикии ҳамин хона. Хоб дӯстон, нархи хона 350 000 сомон срочно фурӯхта мешавад. Номерҳо барои тамос 919 59 83 87. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. Раҳмати калон барои диққат. Нафароне ки бори аввалан ҳатман обуна монед. Обуна шавед дар канал, лайк монед дӯстон. Дар комментария баҳогузорӣ кунед хонаро. То навори оянда.